24 феврали соли 1973 дар ноҳияи Мастчой вилояти Ленинобод ҳозира вилояти суғди ҷумҳурии шӯравии социалистии Тоҷикистон ҳавопаймои Ил-18 ширкати ҳавоии Аэрофлот суқут кард, ки дар натиҷа 79 нафар мусофирону аъзоёни кормандони ҳавопаймо ҳалок шуданд. салом дӯстон, ман Кавсар. Навори имрӯзаи мо таҳқиқу баррасии садамаи ҳавопаймои Ил-18 ки 24 феврали соли 1973 дар ноҳияи Мастчой вилояти Суғд суқут карда буд. бигузор ҳеҷ вақт садама рух надиҳад ва ҳеҷ мусофире осеб набинад. мақсади мо аз чунин наворҳо ёдоварӣ кардан аз нафарони ҳалокшуда мебошад. шояд мо сабаб шавему чандин ҳазор инсонҳо ба хотири ҳалокшудагон дуруд фиристода мегӯянд худо раҳмату мағфираташон кунад. субҳи рӯзи 24 феврали соли 1973 дар фурудгоҳи Душанбе ҳавопаймои Ил-18 ширкати ҳавоии Аэрофлот омодагӣ медид барои ба фазо парвоз кардан. ҳавопаймо бояд парвози муайяншудаи 630-ро дар масири хатсайри Душанбе Ленинобод Москва анҷом медод. дар ҳавопаймо 79 нафар, 65 мусофири калонсол, 5 кӯдак, 1 корманди полис ва 8 нафар аъзоёни кормандони ҳаракати ҳавоӣ қарор дошт. ҳавопайморо аъзоёни ҳаракати ҳавоӣ бо таҷриба қумандон Шапашников, халабони дуюм Тимошенко ва халабони дигар Аленич, механики ҳавопаймо Татаринсев, нозири парвоз Ваганов ва инчунин ёрдамчии мусофирон ё стюардесаҳо Безделова, Бикова ва Болшакова ҳамроҳӣ мекарданд. баъди ҷобаҷо шудани мусофирон дар соати 7:06 дақиқа ҳавопаймо аз фурудгоҳи Душанбе ба фазо парвоз кард. дар соати 7:14 дақиқа ҳавопаймо аз фазои Душанбе дур шуда дар баландии 5700 метр қарор гирифта ба сӯи фурудгоҳи Ленинобод равон шуд. халабонҳо дар соати 7:17 дақиқа дар бораи ишғоли ин баландӣ ба нозирони ҳаракати ҳавоӣ хабар дода аз онҳо фармони ба баландии 6600 метрро гирифтанд. баъди ин халабонҳо хабар доданд ки дар соати 7:20 дақиқа ба боло баромаданро давом медоданд. соати 7:21 дақиқа халабонҳо ба нозирони ҳаракати ҳавоӣ хабар доданд ки баландии 6600 метрро ишғол карда дар миёни қабатҳои абр парвоз карда истодаанд. ҳангоми расидан ба наздикии сарҳади Ташкент дар соати 7:30 дақиқа халабонҳо ба нозирони ҳаракати ҳавоии Уротепа ба алоқа баромада фармони ба кор даровардани халабони худидоракунандаро гирифтанд. тахминан ҳавопаймо дар соати 7:30 дақиқа аллакай ба минтақаи назорати ҳаракати ҳавоии Уротепа даромада аз он ҷо бояд бо гардиши 60 дараҷа ба сӯи Ленинобод равон мешуданд. аммо халабонҳо ба ҷои 60 дараҷа гардиши 10 дараҷаро анҷом дода баъди иҷозати нозирони ҳаракати ҳавоии Уротепа гардиши 15 дараҷаро анҷом дода баландии 5500 метрро ишғол карда аз минтақаи назорати нозирони ҳаракати ҳавоии Уротепа дур мешуданд. баъди гардиши 15 дараҷа ҳавопайморо ба муддати 3 дақиқа таҳти идораи халабони худидоракунанда дароварданд, ки ҳавопаймо бо суръати 470 км дар 1 соат парвоз мекард. дар ин вақт ҳама мусофирон бо хурсандӣ ба умеди расидан ба макони дилхоҳашон нишаста буданд. пас аз 3 дақиқаи муайяншуда халабони худидоракунанда хомӯш карда шуда ҳавопаймо дар аввал бо гардиши 60 дараҷа ба тарафи рост ва баъд ба тарафи чап гардиш дода шуд. баъди 3-4 сония гардиш ба 90 дараҷа расида болҳо мавқеи амудиро ишғол карданд.
каме дертар ҳавопаймои Ил-18 ба нишебии тарафи чап даромада бо суръати амудии 100 метр/сония яъне 840 км/соат ба сӯи замин шитофт. дар ин ҳолат вазни ҳавопаймо аз вазни муайяншудаи муқаррарӣ зиёд шуда буд. бар асари борҳои азими аэродинамикӣ дар баландии 2200 метр болҳои ҳавопаймо канда шуда аз системаи вайроншуда керосин оташ гирифта дар соати 7:37 дақиқа ҳавопаймои Ил-18 дар ноҳияи Мастчоҳ дар 8 километрии ҷанубу шарқии маркази ноҳияи Бустон ва 38 километрии шимолу ғарбии вилояти Ленинобод ё Суғд ба саҳро бархӯрда комилан фурӯ рафта ҳама мусофирон ҳалок шуданд. ҳар ду болҳои кандашудаи ҳавопаймо дар масофаи 500-630 метр дур аз ҳавопаймо ва масоҳати умумии шикастпораҳо 550,200 метрро ташкил медод. дар замони рух додани ҳодиса ин бузургтарин садамаи ҳавоӣ дар Тоҷикистон буд. дар натиҷаи тафтишу таҳқиқу баррасиҳо сабабҳои суқути ҳавопаймо бо анҷом додани гардишҳои аз ҳад зиёд ва вазни зиёдатӣ дар ҳавопаймо муайян карда шуд. бо ҳамин навори мо ба охир расид. бигузор ҳеҷ вақт садама рух надиҳад. хайр, то наворҳои баъдӣ.